салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. имрӯз тасмим гирифтем ки як шаҳрванди Тоҷикистон дар як мағозаи фурӯшии борхалтаеро бо 1 миллион рубли русӣ пайдо намуда ба соҳибаш бармегардонад. дар навор роҳбарони ин мағоза чандин бораҳо ба фахр таъкид мекунанд ки ин нафар ҳамкори онҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон аст. зиндан бармеояд ки соҳиби ин миқдор маблағ ба инсофии муҳоҷири тоҷик ангуштаи ҳайрат мегазад ва ба дархости он ки маблағҳояшро баршуморад ҷавоб додааст, ки лозим нест. ман ба ӯ бовар дорам. бисёре аз корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз чунин як амали хайрияҳои як коргари оддӣ аз Тоҷикистон ҳайрон монда таҳсину офаринаш мехоҳанд. ҳамзамон чанд корбари дигар пас аз тамошои ин наёл қайд намуданд ки муҳоҷири тоҷик девона аст ки 1 миллион рублро дарёфт ва ба соҳибаш баргардондааст. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта дар комментария нависед чаро мардуми мо ин тавр фикр мекунанд. оё ин бача бояд бармегардонд пулро ё ки бар худаш мегирифт? албатта нависед.